Падари азиз, масъул ҳастӣ, ки ба духтаронат амр кунӣ ҳиҷоби исломиро мароат кунанд. Ту наметавонӣ бери тикаи сиёҳро бихарӣ ва ба зӯр биёрӣ дар сари ӯ бипӯшонӣ, то замоне ки ба ӯ нафаҳмонӣ, ки Парвардигораш ба ӯ чӣ амр карда. Парвардигор хубии ӯро мехоҳад. Вақте ки ӯ нафаҳмад, пас чӣ қисм метавонад ҳиҷоб ба сар кунад? Мега падарам мара чӣ мекунад? Қайдгирӣ мекунад, сахтгирӣ мекунад. Бибинем, Парвардигор мефармояд: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك. بعد از اینکه به همسرت گفتی، باز به دخترانت بگو و دخترانت بدون شک از مادرشان چی میگیرن؟ الگو میگیرن. ونساء المؤمنين. بعد از اینکه خانواده خود را اصلاح کردی، مسئولیت درباره زنان مؤمن است. زنان مؤمن را بگو که يدنين عليهن من جلابيبهن، اونا صورت خود را با جلاب بپوشانند. ببینین، وقتی بحث از حجاب میشه، صورت مطرح نمیشه. صورت زن حجاب نیست. حالی اگر زن صورت خود را، زینت خود را نمایان کنه